мешам. Чима? Ҳамин азам тамоми ҳамин одамои соли нави доштагӣ мегӯянд бо мо девона. Ё девона девона чи чикала намегам. Ту девона нестӣ? Не, братан. Ман ба се савол исбот мекунам, ки девона ҳаст ё ки не. Гап нест, 100%. Ина саволҳоро хушрӯ гӯш мекунам, ина мебинам, тамошобино, ина меқа соли нави доштагиҳо қадим. Ман доказать мекунам, ки ту девона ҳастӣ ё ки не. Гап нест, доказать бародар. Якум савол. Дар нами раҳ рафта истодаӣ, ки яке дар дуруни лой як куртаи сафед партофтагӣ. Ҳамон куртаи сафедро чикор мекунӣ? Аку мама таня ма курта чаро мерам? Дар ҳақиқат девона ёфтӣ. Ана ман бошум, медонӣ чикор мекунам? Як шорка мегирам, ҳамон куртаро аз даруни лой мебардорам, дари пакет набор мекунам, мебарам хонам, сирани мошина қати мешум, утукш мекунам, мепӯшум, ту мегӣ битен наметавон. Ту кушош немеда. Бехол, ана дар ҳамин раҳ рафта истодаӣ, ки як духтари хушрӯак, як хонуми зебо дар ҳамон раҳ истодагӣ, чикор мекунам? Чикор мекунам? Девона шудам. Як чувака мегирам, духтарака мемардорам, дар дуруни пакет мендозам, мебарам, мешум, тукш мекунам, мепӯшам. Ана ман бошум, медонӣ чикор мекунам? Чикор мекунӣ? Аввал ҳамон духтарака як чашмакӣ мекунам, дилакшам меёвум, мебарам шайдам хеле соли навиҳо тамошо, ман мара подружка када гузашта рафта, ту мегӣ ке, ман мегӯм янгар. Аку духтар бешоим як қади мегашта. Хай, биё, панду кофӣ. Бесавол. Фарз кардем, дар нами раҳ рафта истодаӣ, ки дар ҳай ҳамун дар нам даруни боғ як хар лангар, ҳамон хара чикор мекунӣ? Хари вазифака? Ё тухм дора, бетухм? Э, тухм дорӣ. Мерам, мегӯм, ки ассалому алайкум, духтари хола. Дилакша меёвум. Бегим, бебарза кинотеатр сойлави. Сойлавира тамошо мекунем, як зубачка, та зубачкаш мехарам. Аз чақчақ калом мегӯем, ки мегӯӣ, ки ё янга.